медонам ки таъбатон чандон болида нест. охир чӣ гуна болида бошад ки дар вақти даркории Барселона гирифту бой дод. гуфти васияи ҷураи ман нунардажи салом дӯстон, медонед ин ҳолат чиро мемонад? дил мехоҳад ки дар ин маврид танҳо суруди Афзалшо Шодиевро бишнавад ки мегӯяд чӣ хабар, чӣ ҷангу даъво ту напурсу ман нагӯям. аммо напурсидам намешаваду нагуфтам. борои ҳамин дар ин бора низ хоҳем гуфт ки чӣ гуна Барселона яке аз бозиҳои асосӣ, шояд акнун асоситаринашро дар КАМП НОУ бохт. Барселона бозии мавқуфмонанди худро бо Гранада дар КАМП НОУ доир кард. дар бозии даври аввал Барселона дар сафар гуфти он гапҳо пухи прахи Гранадаро бароварда ва дарвозааш 4 голи беҷавоб зада буд. умуман агар ба омори ин дастаҳо нигоҳ кунем, мебинем ки Барселона дар муқобили Гранада бартарии пурра дорад. аз 26 бозии қаблӣ дар пойтахти Каталония баргузор шуда дар ҳамааш Барселона ғолиб омада буд ва ана барои ҳамин касе ба идомаи ин силсила шубҳа надошт. аммо ҳар як силсила рӯзе ба анҷом мерасад, мисли ин ки дишаб дар КАМП НОУ анҷом шуд. ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. дӯстон, имрӯз Истиқлол рақобати охирон ва хело ҳам муҳими худро дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё баргузор мекунад. ҳатто агар шербачаҳои тоҷик ғалаба накунанд ҳам бо эҳтимоли калон аз ҷои дуюм ба плей-офф роҳ меёбанд. аммо мо медонем ки Истиқлол сарбаландона имрӯз ғалаба карда аз ҷои якум ба плей-офф мебарояд. дӯстони мо аз адини XBet ба ин бозӣ аксияи ставка без рискаро ба роҳ монданд. бинобар ин ман ба ғалабаи Истиқлол бо коэффициенти 2,19 750 рубл ставка хоҳам кард, яъне $10. шумо метавонед ба ин бозӣ то 750 рубл ставка кунед, зеро дар ҳоли сӯхтани чех маблағ ба ҳисобатон бармегардад. ин имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бо назардошти он ки Куман чандин нафарро дар ин бозӣ истироҳат дод, ҳайати Барселона чунин шакл гирифт. Терштеген дар дарвоза аз сегонаи хати дифоъро ин маротиб Пике, Мингеса ва Умтити ташкил карданд, тавре ки интизор мерафт Лангле дам гирифт. аз канор ҷои де Сержи Роберто баромада ҳамроҳ бо Алба аз канор бозӣ карданд. дар минтақаи такягоҳи Мориба, Де Йонг ва Бускетс дугонаи ҳуҷумро бошад Месси ва Гризман ташкил доданд. ин шакли бозӣ 3-1-4-2 буд ки на ҳама вақт Куман аз он кор мегирад. аз оғози бозӣ ҳеҷ гумон намерафт ки дар идомаи ин дидор чунин ранг бигирад, зеро бачаҳои Куман аз дақиқаҳои аввал таҳуҷумро сари дарвозаи Эскандел оғоз карда як нафас амро ором намегузоштанд. ин бомбаборон то дақиқаи 23 идома кард, то он замоне ки Месси аз партофи Гризман истифода карда тӯбро чун ҳамешагӣ моҳирона вориди дарвозаи Гранада кард. Барселона хуб медонист ки ин ҳисоби хело лағжонак аст ва онро бояд афзун кард. аммо дар қисмати якум дигар коре карда нашуд. дар қисмати дуюмам ягон ишора аз бохти Барселона дар ин бозӣ дида намешуд, зеро ҳамоно Барселона ҳуҷум мекарду Эскандел сейф. гоҳ вақти назорати тӯб 81 бар 19 буд. аммо баъд аз 15 дақиқаи қисмати дуюми бозӣ ҳамаи чиз тағйир ёфт. дар дақиқаи 60 ҳангоми як ҳуҷуми меҳмонон Мингеса иштибоҳан тӯбро ба Мачис дод ки ӯ ин тӯҳфаро ба гол табдил кард. инаш дарди ба хайр мебуд агар Куманро барои дод гуфтан ба сари довар корти сурх намедоданд. тоҷико беҳуда намегӯянд ку бало дум дорад. довар сари Куманро вайрон карду Куман сари моро. ман ростӣ дар ҳамин маврид фикр кардам ки шояд дар ин бозӣ Куман худашро дам медод. акнун Барселона бе Куман монд. Месси ба ҳайси гуфти мардум калонтар дар майдон кӯшиш мекард ки бачаҳоро ба худ дорад. аммо аз чӣ бошад ки бачаҳои Диего Мартинс бедор шуданду голи дуюми худро вориди дарвозаи Терштеген карданд. ин маротиб Пике натавонист тӯби партофтаро аз ҷаримагоҳ берун кунад ва молина бошад онро дохили дарвоза кард. ин гол ба дақиқаи 79 бозӣ рост омад ва акнун Барсаро зарур буд ки 2 голи дигар бизанад, то ки ғалабаи заруриро ба даст орад. аммо гуфти гапҳои русон не тут-то было. имшаб шаби Барса набудааст, аммо маҳз ҳамин шаб ва дар ҳамин бозӣ Барселона метавонист ба садри ҷадвал барояд. биёед каме таҳлил кунем ки чаро чунин шуд. ба андешаи сирф инфиродии ман Барселона ин бозиро қабл аз бозигузориаш бурида буд ва дар сар ҳавои бозӣ бо Валенсия ва аниқтараш бо Атлетикоро мепарварид. иллати дигар тағйирот дар ҳайати аввалия буд ки Куман онро ба хотири истироҳат додани чанд бозингар ба миён овард. албатта Умтити бад бозӣ накард, аммо шояд Лангле дигар буд. иллати сеюми ин аст ки дар 13 рӯзи охир ин бозии чоруми онҳо мебошад ва ин ҳам дар поёни мавсим. ба қавли дигар ин мардаҳо просто аз шалпар шуданд ва охирон чизе ки онҳоро сахт фиреб дод ин худбоварӣ ва нодида гирифтани ҳариф буд. яъне гуфти бо бой ғулом худкардаро даво нест ва вайлои пинҳонӣ. акнун Атлетико бо 73 хол дар садри
ҷадвал ва Реалу Барселона бо 71 голи дар зинаҳои дуюму сеюм қарор гирифтанд. Аммо ин нуқтаро ҳам фаромӯш накунем, ки Севилия 70 гол дар паси сари ин се гуна нафас мекашад ва дар ин давр бо Атлетико дар хонаи худ бозӣ дорад ва ки медонад ки чӣ мешавад. Ва бозам агар Барселона бар Валенсия ва Атлетико ғолиб ояд, пас шанси хубе барои чемпионии Реал муҳайё мешавад. Албатта агар онҳо низ ягон ҷо пешпо нахӯранд. Хулас 1 миллион дар ҳаму барҳамӣ ки акнун Барсаро мебояд аз он барояд. Болои сӯхта намакоб Куман дар бозиҳои навбатӣ наметавонад дастаро сарварӣ кунад. Зиёда аз ин бохт аз Гранада як шапотӣ ба худбоварии Барселона буд. Аслан Барселона ба мушкилот ворид шудану аз он баромаданро дӯст медорад ва инак мушкилоти навбатӣ ки аз он мебояд баромад ва чӣ гуна ва бо кадом роҳ усули дигар худашон медонад. Дар пасманзари шумхабари бохти Барселона як хабари хушҳолкунанда низ ҳаст. Падар ва агенти Месси Хорхе Месси ахиран бо президенти Барселона Жоан Лапорта хабар додааст ки Месси дар даста мемонад. Ҳарчанд ин ҷо бархе аз шартҳо ҳам мавҷуданд, аммо Лапорта барои Месси чизеро дареғ намедорад. Барои имрӯз тамом. Озурда набошед, бо бохти Барселона ҳаёт ба охир намерасад. Умедворем ки Барса ба худ меояд ва ин маросимро барои хушнуди миллионҳо мухлисонаш бо гирифти Ла Лига ба анҷом мерасонад. Барои диққататон як олам сипос, барои лайкҳоятон tomosha 2 million rahmat. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед ва фаромӯш накунед ки ҳамаги 2 рӯз баъд дастаи дӯстдоштаи мо бо Валенсия дар сафар бозӣ дорад ва мо бояд ин бозиро тамошо кунем. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.